برنامه چشمه امید با سعید مراد دولتов هر روز شنبه در شبکه‌های دی فیلم. ассалому алейкум ҳамватанони азизи гиромӣ, тамошобинони азиз, шогирдони муҳтарам, мардуме ки барномаи чашмаи умедро тамошо мекунед. Умедворам ки барномаи чашмаи умед барои шумо дар зиндагии шумо як умеди нек оварда истодааст. Ҳама вақт аз хотир набароред ки дар таги барнома лайк монед ба ёру рафиқотон, одамое ки муҳтоҷи ҳамин барнома ҳастанд, ба ҳама одамое ки ҳамин барнома зарур аст роӣ кунед. Агар ақаллан ҳар як барноме ки гӯш мекунед, агар ки 5 та одам ба ё 10 та одам ба шумо роӣ кунед, мо якҷоя миллатамоям ватанамоям дига кардан метонем. Чӣ ба ки як гул, ду гул, се гул қати баҳор кардан намешавад. Барои ҳама мо бояд ки барое ки як дигаргунӣ, як пешбинӣ, як пешравӣ шавад, ҳама мо якҷоя бояд ки барои миллату ватан хизмат кунем. Ҳамватанони азизу гуром, якчанд саволоту мо ҷавоб медиҳам дар ин барнома. Ҳам баъд дута сета чизи асосие ки ҳаёти шумо ба дигаргунӣ мебиёрад, шумо муваффақ мекунад, гуфта мегузарам. Якум платформаи ман дар дарси гузашта дар бораи сармоягузорӣ гап зада будам. Бисёро навистанд ки маълим, ҳамон платформаи шумо кай ба тайёр мешавад ки мо мехоҳем ки ҳамкорӣ кунем. И бародари азизам, просто ҷамъ карда истед, тоқат карда истед, пул пасандоз карда истед. Шумо метавонед ки в рамках ана он платформаи ман бисёраҳотон пулдор шавед. Просто ҷамъ карда дошта истед. дар муддати ҳамин сол ман ин чиза ташкил мекунам. Худо хоҳад то охири ҳамин сола мумкин як 6 моҳи аввал ба мумкин вай ба баъд аз 6 моҳи нимсолаи дуюм ба ҳамин чи албатта тайёр меша. Вақте ки тайёр шуд мебинед. ин барое ки шумо бехатар бошад. Ҳама чиз зарури ин бехатарии сармоя бояд ки одам сармояш нест нашад. Чӣ ба ки ҳар боре ки сармоятон нест шавад, бо ақӣ меред ку. Барои ҳама ман маҷбур шудам ки ина кунам ки барои шогирдом ки дар ҳамин рамкаи бизнесои худам бисёри шогирдои худам кор кунам. ҳам даромад гиранд. Барои ҳамин қадар пасандоз карда ҷамъ карда истед. Агар ки бинед ки ягон та бизнесое ки ман дарс дода истодиам, ҳамон ба фаҳмишатон бошаду ҳамон ба ҳавас дошта бошед, ҳавая рафта кунед. Не вай дидед ки шумо мутахассис ҳастед дигар кор ба ё ки коратон хуб асту, кори худатон ба камтар мисол пул кор кардед, вай пул пасандоз истодасту, ҳамон пула барои зиёд кардан дигар бизнеса намедонед чӣ кор кардан, баъд қатъи платформаи мо ба ҳамкор шуда сармоягузорӣ карда ёд гиред. چه خیلی اینوستر بودن. حیات هر کس به خداوند هر خیلی راه قطعی داده. همه بیزنسمنش در کار نیست. شرط نیست که همه بیزنسمن باشد. نه که همه پروفسیونال بودنش ضرور است. همون ساحه خودش به ساحه خودتون با پروفسیونال بقوه شوید، متخصص بقوه شوید. همونج به پول جمع کرده، کار کرده، است پاسیو در خود ساختن در کار. برای همه قدر به حد این چیز ضرور است که شما مشلنی فکرانه سرمایه‌گذار، فکرانه اینوستر پیدا کنید. یا به درس من، ترینینگ من یا اینوستر گذارید. من دیروز در همین ترینینگ گذروندم، در همین تشکیل یا اینوستر. همه قدر خلق بسیار بود که به حد آدمای با علم، به حد آدمای با فهم، به حد آدمایی که پول میفهمیدگی و کار میفهمیدگی بودند. باور کنید نه. حواسم میاد وقتی که همین بعضی وقت اودیتور میبرم میبینم که خلق چخیل هست، خلق توانا، خلق باور کنید حواسم میاد. بسیار بیزنسمنای خوب بودن دیروز در درسم یا اینوستر. دویم چیزی که سوال هست بسیار اونجا پولم در بانک مانم یا نه. بله، اگر که شما حاضرش به عین حال بیزنس ندارید، عین حال نمیدونید که همین پول چخیل اپراولیت کنید، پول جمع کردن گیرید در بانک جمع کنید بهتر، در خانه جمع نکنید. چه که در خانه جمع کردید همون پولتون تیزتر نیست میشه. چه که خاننگی ها یا رفیق همش یا کس قرض میپرسد یا کس چی تیز برآورده میتید. بانک بس چوت کشید است جمع کردن گرید وای بهتر است. چه که وای بهتر است و هیچ کم نمیدونتم. اگر که مثال دلتون پر نباشد که بانک خفناک است یا ایسون بانک افس که یه چک کشید. روید اون بانک با یه چک کشید رنگ کامera خرینه. کلیدش دست شما باز بردم میمونید. هر وقتی که در کارتونشون جمع کردن میگیرید هوای با جمع شدن میگیرید. نه از بس که ما مسلمان که هستیم، خدا با شکر که ما مسلمان هستیم الحمدلله، ما با پرسنت گرفتن ممکن نیست. شما میتونید که ما پرسنت نگیرید اگر که دیپازیت بمونید اگر سه واریانتش است. دیپازیت بمونید اگر پرسنت میتونید شما میتونید که پرسنتش نگیرید. یک دوم اتکاس کنید زاویه بنویسید. دو یا که اون پرسنت گیرید و آدمای محتاج من باتید. محتاج آدما بسیار کو شما با نسباب میشه نگونا. سومی که میتونید که بانکівський چک با پولتون جمع کردن گیرید. مایلش جمع کرده بعد است سرمایه‌گذاری کنید. یک دوتون نوشتید که استاد درس سوم به درباره مشلنی پاتر گفته بود چیکار کنیم. مشلنی پاتر همین خیلی است که هر وقت شما اگه یک بار همین ماینه سرتون همون به باند شدمون همون پاتر شده برفته هم میگیرد. Пришла беда, открывай ворота, гуфтаги гап доран русо.
ҳамин як мушкиле ба афтидага худе ки як кора наомад шуд кунадага ба ҳамин доимо ҳамон хел шуда рафтан мегирад. аз сабаби ки доимо ҳавай такрор шуда рафтан мегирад. мишлени патер гуфта фикронаи патер, то есть бой додан. ин ҳамин аст ки баъзе вақт мешавад ки ҳамин одам як кораш омодша накунадага доимо ҳамин патери шуда такрор шуда рафтан мегирад. як бор патери мекунад, ду бор патери мекунад, се бор патери мекунад, ҳамин хел патери шуда рафтан мегирад. барои ҳамон чӣ кор карданатон дар кор? ягона роҳе ки шумо ҳамин майне саратона переключат кардан дар кор, ранге ки ҳамин скорости мошин асту, ранге ки пулти телевизор дар даста шумо ҳай ки шумо дигар канала переключат мекунед, майне сари ҳамон хел кор фармидан дар кор. барои ҳамон вақте ки дидед ки шумо ҳамин як чи бой додед, бо дубора як чиз дига ё се чиз, ҳар як чизе ки бой метед сразу благодарност қабул кунед. мишлени патер, лечение его это благодарность. ин чӣ гуфта гап? ҳар як чизе ки бой метед ҳамон ба шукр кардана сар кунед. ҳазор бор шукр ки тамоми гандаги ҳавай хатта шуд, ҳазор бор шукр ки мушкили ҳавай хатти гузашт, ҳазор бор шукр ки ман камтар пул бой додам, саломатӣ не, фарзанд не, падару модар не, камакак пул бой додам ёки камак чӣ. ҳамин агар ки шумо ҳамин чиза қабул кунеду ҳавай ин хел сахт ғамгин нашеду, азоб накашед, ҳавай уже остановка мешавад, бас мешавад ҳавай. Не ё агар ки шумо зеқ шудеду, дигарро гунаҳгор ҳисоб кардеду, бо ғамгин шудеду, вай ҳамон патери зиёд шуда рафтан мегирад. баъд ҳамин қадам ба қадам бой додан мегирад, қадам ба қадам бой додан, бо ҳамон корҳое ба даст мезанед ки бо проблема шудан мегирад. барои ҳамон ҳамин лечение табобати мишлени патер, табобати фикронаи анамин патер, ин благодарность, то есть ин шукрона сар мекунед, ҳазор бор шукр. ҳавай чӣ гум отпускайте худатона, ҳавай розигии худатон қатъи ҳамон чизи шудагия худатон ҷавоб додана ёд гиред. розигии худатон қатъи отпускайте, свободно будьте. ҳамина кор ёд гиред. ҳамин чиза тез майнаи саратон ҷобаҷо шуда уже тарбия мегирад. яктотон ҳасте ки ипотека гирам ё не. хотиратон боша як дарсама ман гуфтагӣ будам, ипотека ҳамон вақте шумо гирифтан метавонед ки ҳамон пуле ки ҳар моҳ банк ба метиҳед, ҳамон пул баробари ҳамон пуле ки арендаи хона метиҳед, ҳамон моҳона метиҳед ку хона ба ҳар моҳ, мисол хона пули ҳар моҳ аренда метиҳед ку ҳамон пуле ки моҳона ҳар моҳ метиҳед, агар ки ҳамин пули ҳамин ипотека медодагитон ба ақаллан баробар бошад ки 90% баробар бошад, баъд ипотека гирен мешавад. Не ки дигар хеле дигар ба ипотека нагиред. чӣ ба ки любой намуди қарзе ки шумо мегиред, қарз ин шумо як қадам ақиб мебарад. қарз ягон вақт шумо пешба намебарад. хотиратон набурон. пула арендават гирифта мумкин, иҷора гирифтани пул мумкин, не ки қарз гирифта мумкин не. иҷора гирифтани пул ин тамоман дига чӣ? ин чизо ман дарсом ба бо нишон метиҳам. ин тамоман дига направление. Не ки пула қарз гирифтан, фақат шумо як қадам ақиб мепартод. барои мо эҳтиёт карда кор кунед. агар ки хоҳед ки ипотека гиред, бинед ки агар нархи ҳамо ҳар моҳа банка медодагитон дуруст мебиёяд, ҳамин вайқати пули иҷораи хонаатон ки имрӯз зиндагӣ доред, ҳамон вақт ба гиред мешавад. ки мисол чем ҳамон пула ҳар моҳ иҷора доданед ҳам ту рафтаст дастку пули ипотека тиҳед, хона шумо ба мемонад. дар бораи недвижимост, ҳамватанони азизу гиромӣ, дар бораи недвижимост дарси оянда дарс мегӯм. хуб, чӣ хел кор кардантон дар кор ки шумо хона гиред, соҳиби хона шавед, соҳиби замин шавед, соҳиби имора шавед. дар дарси оянда ман дар бораи недвижимост бисёр темаи бақувват дорам, шумо ба мегӯм. шумо хотир набуред ки ман $1 миллион именно недвижимост ба кор кардагӣ. далше барои ҳамон дарси оянда нағз карда интизор шуда истед. чӣ тавр пулро ҷамъ кардан, пасандоз кардан. баъзетон навистагӣ ки устоз дар ҳамин китоби яи деньги навистагиед ё ки стат богатый может каждый. чӣ хел кунем ки ман ҳамона хондаму ҳозирам кардан натонистам. ҳамон дарси модель счет управление семейния бюджетона, ҳамона система як бор чашмаи умед ба нишон диҳед. ин мумкин не, бародари азизам. ман ҳамин чиз ин кора карданам наметавонам. чашмаи умед ба ман камтар гуфта мегузарам беҳтарин чизҳо, барое ки шумо барои он хулоса кунеду роҳи нағз баравед. ман ҳамин дарсҳо ма чашмаи умед ба додан наметавонам. вақте ки шумо дидед ки ҳава чӣ шумо дар кор, ёбед китоба хонед, далшиша омӯзед. хуб, ман шумо ба направление метиҳам, стратегия метиҳам, кам илм дода истодиам. ҳамин камтаре ки илмам ки дода истодиам, шумо зина ба зина боло буровардан аст. агар ки шумо оқиб нигоҳ кунед, 6 моҳ пеш ёки аввали соли 2020 фикронаи шумо дигар бо ҳозир шумо дигар хел одам. нигоҳ кунед, аввали дарсо ба мо 100 000 120 000 одамо медиҳид дарсоа. аста ҳамо филтр мешаду, ҳар як кас соҳаи худаш ба мисол мебинад. мана мисол бинед, агар аввал ман дар бораи фикрона ки гап мезадам, ҳама ба ин чӣ дар кор буд ку.
на вақте ки ман дар бораи магазини запчаст мегӯм ё ки магазини либоса ҳама ин кора намекунад ку ё ки дар бораи боғборӣ ё ки теплица барои ҳамон одаме мебинад ки ҳамон чи дар кораша барои ҳама қадар ин беҳад хуба ин беҳад зарура ки аста аста одамо ҳар якта соҳаи худаша интихоб карда мераванд барои ҳама агар ки шумо хоҳед ки пула пасандоз кардана ёд гиред ёне ёбед китоби яи денги ман ва пул тоҷикишба ёбед тренинги мана тренинги ман ҳаст чӣ хел дар муддати 18 моҳ финансови стабилност ба даст овардан ёбед финансови стабилност гуфта ин чиз мегӯн ин як уровни муқаррария як уровне ки бехатария ба даст овардан аз ҳисоби молиявӣ ҳамона ёфта ҳамон дарса гиред ҳамон дарса хонед хуб хонед майнаи саратон пул мондана ёд гиред ин беҳад зарур чи вот унҷа ба бо як дарс дига мо баҳас кадом як дарс ба пул чиз гуфтагӣ дарсам ман ҳамуҷо пасандоз кардану чизам дар ҳамин чашмаи ман гуфтагӣ шумо ҳамин дарсҳои чашмаи умед нигоҳ карда фуред шумо меёбед намедонам кадом дарс буд як панҷуми шашуми дарсҳои аввал обшим то ҳамин 10 дарси аввал баҳаст ин чи якти дига саволотон ҳастаги хонаи дониш китобҳо ба забони русӣ 70-80% илоҷаш ҳаст ки амина бо забони тоҷикӣ тарҷума кунед бале бародари азизам ман ҳозир 5 та гурӯҳ одамо бо забони тоҷикӣ тарҷума шуда истодааст ман ҳамин китобҳое ки мисол як қисми китобҳо авторский проҷа ман харидам ҳамона аста аста тарҷума карда истодиам як қисми китобҳои хонаи дониш ба наздикӣ бисёраш тоҷикӣ ба мебурад дар байни 1 сол 2 сол 100 та китобҳои хуб тоҷикӣ ба мебурад барои ман ба меҳнат карда истодиам барои ҳамон агар ки шумо кадомето ки мехоҳед ки меҳнат кунеду як ҷоя обод кунед ватана биёед ҳамроҳи ман дар ҳамон районотон ё дар ноҳияҳое ки худатон ҳастед хонаи дониш кушоем ин ягона чизи беҳтарин аст ки халқи моя дигаргун месозад ягона чизе ки ахотир набароред ки шумо баъзе шумо 10 сол 15 сол 20 сол дар мусофирӣ кор карда падару модар додару хоҳар ба пул роҳӣ карданед не ки ҳамин тақдири воҳ дигар накард барое ки пул қадди камбағалия дигар кардан намешавад пул қадди камбағалия лечение кардан бо табобат кардан намешавад ягона чизе ки камбағалия табобат кардан мешавад ин илм аст ҳунар аст ману шумо бояд ки ин чиза ёд дием ин ягона фундаменте мешавад ки як пойгаҳе мешавад ки асрои аср халқу миллати мо дигар мекунад баъзетон гуфтед ки ман гӯш карда истодам баъзе тренингҳои шумо тренингҳои дигарро ҳамватанони азиз гуромӣ чӣ қадар бисёртар гӯш кардед 300 соат гӯш кунед дарсҳои мана ютуб ба баъзе тренингҳома китобҳома 300 соат гӯш кунед фикронаи сарватмандӣ ҷо мешавад сари шумо ба фикронатон тамоман дигар мешавад ман мехоҳам ки шумо ба 5 та чизи асосии хосияти майнаи сари инсона нақл кунам ҳаст 5 та чизе ки дар майнаи сари одам як хосияти асосӣ дорад як чизи дигар як чизе ҳаст ки майнаи сари одам вақте ки шумо мефаҳмед ки майнаи сари одам чӣ хел кор мекунад вақте ки шумо ҳамин чиза мефаҳмед тамома ҳаётатон дигар мешавад нигоҳ кунед якум хосиятое ки майнаи сари одам дорад майнаи сари одам фарқ намекунад ин чизе фикри тасаввурот ҳаст ё ки ин аслӣ ҳаст то есть наш мозг не отличает реальность от воображения майнаи сари мо фарқ намекунад ин тасаввур кардани ту ё ки ин дар асл ҳамин хел шуда истодааст мана мисол баъзе вақт хобба агар ки тарсед бедор мешавед ки давлениятон баромадааст ё ки хобба мебинед ки ягон ҷо афтидед ё ки касе аз пасатон давида истодааст яке бедор мешавед ки ваҳмзор карда шумо переживат карда истодед зеқ шудед фаҳмидед нигоҳ кунед майнаи сар ҳамон хаёли инсона тасаввури инсона ҳамчун амале қабул мекунад барои ҳамон якум чизе ки шумо бояд фаҳмед тасаввуротатонро беҳтар кунед саратон ба фикри фақат муваффақ шуда намонед саратон ба фикри бузург буда намонед фикри хуба ҷо кунед ин хел нагӯед ки ин худфребӣ ҳаст не ин наоборот худтарбия кардан аст чунки чизе ки сари шумо ба имрӯз ҳаст пагоҳ дар ҳаёти шумо пайдо мешавад чизе ки имрӯз саратон бааст баъд аз 2 сол 3 сол ҳаётатон ба пайдо мешавад мумкин ки ҳозир шумо пул надоред ки бизнес кунед не ки ҳамин фикри ҳавая кардан мешавад ку барои ин ягон қини нест просто фикри ҳавая карда истед мумкин ки имрӯз шумо орзуҳои калон доред не ки шароит надоред не ки ҳавая фикраш ба истода метавонед ку якта китоб ёфта 10 бора хонда метавонед ку барои ҳамон майнаи сари мо фарқ намекунад шумо тасаввур карда истодед ё ки амалӣ ҳаст хуб шумо бояд ки ҳамин сар кунед худтарбия кардана дуюм то есть тасаввурот ва аслия майнаи сар як хел қабул мекунад як хел дуюм ман инҷо бинавистагӣ ҳамаша майнаи сари инсон ҳамчун автомат кор мекунад
То есть наш мозг работает как автомат. Автопилоте. майнаи сари шумо ҳамчун автомат кор мекунад. То есть ҳамон чизе ки шумо вай ба додед, вай ҳавая доимо такрор карда истодаам мегирад. Такрор карда истодаам мегирад. Такрор кардаам мегирад. Такрор кардаам мегирад. Такрор кардаам мегирад. Барои ҳамон шумо бояд ки аз сабабе ки майнаи сар ҳамчун автомат автопилот бар ин кор мекунад, шумо ҳаракат кунед ки ҳамон чизи дар коре майнаи саратон бафтад. Чизи дар коре, чизи нодар коре нафтад майнаи сари шумо ба. Чӣ ки асосии чизе ки шумо доред ин майнаи саратона. шумо намонед ки дигаро майнаи сари шумо ба фикрҳои нодаркория ҷо кунанд. Фаҳмидед? Сеюм, чӣ чизе ки шумо диққат кунед, чӣ чизе ки шумо диққататона ҳамон ба партоед, майнаи сари шумо доимо ҳавая дидан мегирад. Мана мисол, агар ки шумо ҳамин дастсаратон маъқулатон шояд ягон мошини мерседес, шумо шаҳр бакунед, доимо мошини мерседеса дидан мегиред. вақте ки шумо ҳамин дастсаратон ягон ё ки фикри бад дастсаратон ҷо шуд, то есть баъзе одамо гуфтанд ки мисол фалончии хештабор вай ганда ё ки фалон одами хуб не, дастсаратон ҳамин фикр ҷо шуд, шумо доимо ҳамин одамои бада дидан мегиред баъд. мана мисол бисёр одамое ки ҳозир ман дида истодиам мегӯям ки тоҷикистон ба намешад, кор кардан, налоқима дига, ҳамин фикра касе сари шумо ба ҷо кардаги просто. касе ҳамин гапа гуфтагӣ як бор ду бор дар сари шумо ҳамин ҷо шудагӣ ва фақат шумо ҳамин мушкилия дидан мегиред. барои ҳамон шумо саратон ма доштаистешу ки кадом фикре дар саратон ҳаст, шумо ҳамон чиза доимо дидан мегиред. Во что вы направите свой фокус, и ваш мозг о чем думает, вы только это и видите. кадом фикре ки дар саратон доимо такрор шудан мегирад, ҳавай ҳаст. шумо ягон вақт дар саратон фикре ки ояндаи шумо ба ёрдам намекунад ба мақсадатон расидан ба вообще ҷо накунед. нисбати худатон, нисбати фарзандатон фикри бад накунед. нисбати оилаатон, нисбати ёру рафиқатон, ҳамкоратон, партнёратон фикри бад накунед. чӣ ки ҳамон фикри бад тамоми ҳаёти шумо ба фақат бадия дидан мегирад баъд. нисбати мисол худи ватанамо фақат фикри хубиш бестед. фикри хубие ки бисёр саратон ба ҷо кардед, ҳамон беҳтариҳо, хубиҳоя дидан мегиред. шумо ҳамон ситуатсияҳои хуб ба вохӯрдан мегиред. аз даруни 10 одами нотавон якта тавоно бошад, шумо ҳамон тавоно қатти во мехӯред. ҳаёт шумо ҳамин хел мебарад худаш. шумо чӣ хеле ки худатон дарунатон ҳаст, ниятатону фикратон ҳамон ба нигаҳ карда ҳаёта месозед. ҳар яктаҳомо камакак меҳнат кунем, обод мешавад. результат қати гап занед шуд, камакак хизмат кунед шуд, вай соз шуда мебуравад, аста соз мешавад. вақт дар кор. вақт дар кор ки мардуми мо тарбия гирад. вақт дар кор ки миллати мо фаҳмад. вақт дар кор. ахотир набуроред, ҳамин дарёя, дарё, нигоҳ кунед, диққат кардед, дарёро маҷбур кардан наметавонед ки вай тезтатар ҷорӣ шавад. дарё ҳамин чӣ қадре ки ҳамон сония ё чӣ қадре ки ваш аст ҳамон хел ғилида меравад. шумо вай тела кардан наметавонед ки тезтатар равад. оби дарё аз зури қати тела кардан намешавад ки вай тезтатар равад. вай ҳамон хел рафтан мегирад. барои ҳамон ману шумо ҳамин хел ҷамъиятамон ба камакак меҳнат мекунем ки фикронаи мардуммо дигар шад якҷоя аста пеш мешавад. хуб, значит фақат фикри беҳбудия дар саратон ҷо кунед. барои чӣ ин кора кардан дар кор? ман шумо боз нишон медиҳам. мумкин ки шумо ҳамин чизе надида бошед, чӣ мумкин чизе мо ба ҳеҷ ки ёд додагиш некохед. нигоҳ кунед, майнаи сари одам аз нейроно иборат аст. ман ин хел нейроно ҳаст, миллион миллиард нейрон. ин нейроно якдигариш қати связ дорад. ман ин хели дендрито қати, ина номаш дендрит. нигоҳ кунед, связ пайдо мекунад. ана дидед, связҳо дорад. анамино якдигариш қати связ пайдо мекунад. ҳар як фикре ки сари шумо ба пайдо мешавад, ин якта нейронай. мана мисол чӣ мардуми оддӣ камбағал мемонад? чӣ ки сарашба, қолаби сарашба ҳамин хел схема ҷо шудагӣ кест ба қолаби сарашба ки ҳар бор ки фикри пула кар, ҳамин фикри пул чӣ қадди вобаста? қарз, ана мушкиле, мана мисол гӯем ин пул, денги, чӣ қадди? қарз қадди, ана мушкили қадди, ана чӣ гӯм мусофири қадди, мана ҳамин чизҳо қадди сараш ба тасаввур пайдо шудагӣ. дидед, мана ҳамин дендрито якдигариш ба связ карда мепартод. фаҳмидед суде? ин беҳад зарур.
шумо гумон накунед ки вақте ки шумо баъзе одамоя гӯш мекунед влогероя ё ки мисол дигар ва ё фақат ҳамин ганда гуфтан мегирад, шумо гумон накунед ки шумо ба ин таъсираш намерасад. сахт таъсираш мерасад. барои ҳамон чӣ кор кардан мо дар кор? ҳаракат кунед ки ман ҳамин нейроное ки сари шумо ба раждат мешаванд, таваллуд мешаванд, фақат беҳтарин нейроно бошад, чизи хубе бошад. барои мо фақат сухани одами нек башинед. ҳамон одаме қад суҳбат кунед ки шумо ба тавсияи вай шумо ба мақсадатон мерасонад. фаҳмидед? барои ҳам вақте ки як кас таъна мекунад, як кас ганда мегӯд ватанамоя, ё ки роҳбаромоя, ё ки ҳукуматдоромоя, ё ки ягон чи миллатамо, гӯш накун, просто гӯш накун. чун майнаи сари худата вайрон карда истоди. вақте ки майнаи сари инсон вайрон шуд, вай хубиба намебиёрад. мана мисол ҳозир баъзе шумо меред, ягон одам мегӯяд ки ҳамин мана дарсҳои муаллима гӯш кун, ту ба фоидаш мерасад, ман дига шуда истодиам. шумо гаптон ба бовар намекунад. барои чӣ? барое ки қолабе ки даруни сари вай ба ҳаст, вай гумон мекунад ки ҳамаи одамо дурӯғгӯянд. вай худаш дурӯғгӯ, вай бисёр азоб кашидагӣ, вай бисёр одамои қитивор хӯрдагӣ, вай фреб кардагӣ. ва гумон мекунад ки ҳама ҳамон хеланд. баъд вақте ки ман ба нигоҳ мекунад, вай дар асл мана дидан наметавад. дар асл ҳамон аксе ки сараш ба ҳаст, ҳавая дидан метавад. хотиратон бодоред, чашми одам ҳамон чизе метавад дидан ки майнаи сар зӯраш расад. диққат, чашми одам ҳамон чизе мебинад ки ақли одам ҳамон ба зӯраш расад. гӯши одам ҳамон чизе шунидан метавонад ки ақли одам ҳамон чи ба зӯраш расад. он чизе ки ақлаш зӯраш намерасад, вай шунидан наметавад. барои ҳамон одамо нигоҳ кунед, як баъзе одамо имконияте дидан метавад, баъзеҳо дидан наметавад. мана ҷои кор ба кор мекунед, баъзе одамо роҳи ҳалли кора дидан метавад, баъзеш наметавад. чиба ки одам чашмаш қатӣ намебинад, одам ақлаш қатӣ мебинад. одам гӯшаш қатӣ шунаво нест, одам ақлаш қатӣ шунаво ҳаст. фаҳмиданед? барои ҳамон ягон вақт маслиҳати одамое ки шумо хом мекунанд, маслиҳати одамое ки дар сари шумо мана ин чизи вайрона месозад, гӯш накунед. чиба ки ина ба дигар кардан осон нест. чиба ки ақидаи шумо ки дига кард, фикрона ки шумо дига шуд, баъд шумо худатон ба бовар намемонад, дасту дилатон намерад ки ягон кор кунед. нана бисёра мана мегӯям ки ҳамин успеҳ намекунем магазина кушӣ ё бизнесе ки проверкаҳо сар мешад. чиба ки шумо ба ҳама қадар ҳамин гапа гуфтагӣ ки майни сартон ба ҳамин чи сахт ҷо шуда мондагӣ. барои ҳамон шумо ба ҳамон хел мешавад. мо агар ки ҳама мо 1%, 0.1% як кор кардан гирем, як дамба мебинед ки дигаргунӣ шуда бурафтан мегирад, тамоми соҳаҳои ҳаёт дар ватана мо 2-3 сол ба мебинед ин чӣ меша, 2-3 сола ба ё 5 сола ба. шумо накунед, ман мекунам. бо қатори ман ба ҳамон одамо пайдо шуда истоз, ҳазор бор шук. яктанем там одамое ки ин чиз ба фаҳмиш дорад, ақлаш мерасад, омада кардан мегирад. барои ҳамон фақат дар сара мо ободии ватан, фақат дар сара мо фикри меҳнати хуб, ҳалол кардан, ризқи ҳалол қатӣ меҳнат карда кор кардан. ҳамин сета чиза калатон ба ҷо кунед. ман ин чиза точно фаҳмидам. якум, тоза кор шед, покиза кор шед, тоза ҳаёт баред, ҳақиқат қатӣ зиндагӣ накунед, тоза кор шед, ҳалол кор шед. дуюм, профессионална кор кардана ёд гирифтан дар кор. сеюм, рӯи қонун кор кунед, закон наработайте. ҳамин сета чиза кардед, шумо точно муваффақ мешавед. якум, ҳалолкор, тозакор нисбати коргар, нисбати партнёр, нисбати ҳама. дуюм, профессионал. сеюм, аз рӯи қонун кор кун. всё, ҳамин сета чиза кунед, шумо профессионал шуда мебуравед, муваффақ шуда мебуравед. дига ягон чи дар кортон нест, на амаку, на тағои ҳеҷ ки дар кортон нест. якдам ба обод шуда мебуравед. значит, саратон ба кадом фикрое ки саратон ба ҳаст, доимо ҳамон чиза шумо дидан мегиред. хотиратон ба дошта истед ин чиза. чорум, ранге ки ҳамин компютера перезагрузка мекунед, майнаи сара сари вақт тоза карда истед. сари вақт майнаи саратона тоза карда истед. майнаи сара чӣ гум, ором нигоҳ доштан ё ки тоза кардан, очистен надо сознание, перезагрузить сознание. ҳамин майнаи сара сари вақт тоза кардан, аз сари нав, перезагрузка аз сари нав. ин кадом вақт мешавад? ҳамон вақте ки шумо ёд мегиред ки худатона баъзан вақт приключат кардан. ин чӣ хел мешавад? кадом вақт ба шумо ин кора ёд мегиред? очистка сознание мо ина мегӯем. ина ранги спорт ба мешавад, вақте дуо кардан ба, вақте намоз хондан ба ин кор мешавад, тоза меша майни сар. вақте ки худованд толқа одам худо ба нигоҳ карда такя кард, ҳамон момент ба
ҳама фикру хаёлот давай ба банд бошад. Айни спорт заниматься кардан ба айни медитация бин кор мешавад. баъзе вақт нағз отдих гирифта дам кардан, ман баъзе чизҳое ки шумо маъқул теннис ба маҷбур мешавад ҳама фикратон ҳамун шарик badоред дига ягон чиз дига не ин чизҳо мешавад. ҳамин чизҳоя карданатон дар кор. Плавание ба теннис ба ҳамун чизҳое ки мисол ҳамун кора карда истодагитон ба шумо дар саратон дига фикр набиёяд. ҳамун вақт ба шумо ёд мегиред ин чиза. Перезагрузит сознание. А ҳама мушкилтарин чи ин панҷумаш. Панҷум 99% фикре ки имрӯз шумо дар саратон доред ин фикри дирӯза ҳаст. Чӣ ба ҳаёт дигар намешавад? Чӣ ба ҳаёти одам медленно дигар шуда истодааст, оста ба ҳаёти баъзе одамо. 99% фикре ки шумо саратон ба имрӯз ҳаст ин фикри дирӯза аст. Барои ҳамон ҳаётатонам ранги ҳаёти дирӯза аст. Агар ки имрӯз фикри дирӯза бошад, дирӯз фикри парерӯза бошад, имсол фикри соли гузашта бошад, ҳаёттон ҳамон хел мондаам мегирад. барои ҳамон чӣ кор кардантон дар кор? Доимо ҳаёт ба дигаргунӣ овардан дар кор. барое ки ҳаёттон дигар шад, ҳаёт ба доимо дигаргунӣ оварда истед. Ина чӣ кор кардан метавад? Ана фикри нав, доимо фикри нав. Саратон ба ҷо кунед фикри нав. Фикри нав пайдо мешавад вақте ки шумо одамои аз худатон тавоно қатти суҳбат мекунед, китоб бисёр мехонед, китоб хонед, бисёр китоб хонед, фикрҳои одамои бузурга гӯш кунед, хонед. Фикри нав саратон ба ҷо кардан гиред, худатон одами дигаргун шуда рафтаам мегиред. Якдам ба тавоно шуда мебаравед. шумо бояд ки ин чиза нағз диққат кунед. Хулоса худатона тарбия кардан гиред. вақте ки худатона тарбия кардед, майнаи сари шумо дига шуд, чашми шумо дигар чизҳоя мебинад, гӯшатон гӯш намекунад гапҳои нодаркория, фикрҳои хома. дур шавед аз фикрҳои хом, фикрҳое ки шумо ба ёрдам намекунанд мақсади ҳаёт ба омада расидан. гӯш накунед, дар корам нест, фоида надорад он чизҳо. мана ин чиза нағз диққат карда гиред. мехоҳам ки ҳамин дарсе ки ҳозир ман гуфтам бисёр мардум ба роя кунед. мехоҳам ки ҳамин дарсе ки ҳозир ман гуфтам тамоми халқи тоҷик ина бояд ки гӯш кунанд. вақте ки шумо ина тамоми миллатон, тамоми хона ба роя мекунед ки ин чиза гӯш кунанд, як бор, ду бор, се бор, 5 бор, 10 бор фикронаш дига шудан мегирад. барои ҳамон шумоям нисбати хешу таборатон, нисбати ё рафиқатон доимо фикри хуб байстед, баъд ҳаёт дига шудан мегирад. ҳар рӯз доимо фикри нав саратон ба ҷо кардан гиред, китоб хонед, суҳбати мардуми хуб қатти шишта хезед ки фикри хуба саратон ба ҷо кунад. баъд мебинед ки ин шумо ба як натиҷаи беҳтарин метиҳад, шумо бузург шуда мебаравед. ин дарсе ки имрӯз гуфтам аз тилло ҳам қимат ай. ин дарсе ки имрӯз гуфтам ин мазмуни ҳаёти шумо ай. баъзе саволо ба нависидаги ҳастед ки маълим, ман кай дарс дарсатон мешавад дар душанбе. ман ҳамин моҳи феврал 5, 6, 7 ман дарс дорам дар душанбе. буроед сайтҳои тоҷикистон ба буроед фаҳмед, организатораи мо ба 5, 6, 7 дар душанбе дарсом аст. рафта гӯш кунед, ёд гиретон. ман бисёр чизо мехоҳам ки шумо ба маслиҳатам ки шумо ёд гиретон. равед бинед. ростига ман намедонам кадом тренингҳо ҳаст. ҳамон ҷо хонед, бинед, рекламаҳоя бинед, соцсетиҳо ба ё диго ба телефон кунед, шумо ба мегӯянд. ҳамватанони азизу гиромӣ, ба як гул ду гул баҳор сохта намешавад. ба як кас ду кас ватан сохта намешавад. барои ҳамон мо якҷоя ҳамин коре ки карда истодем, ман ҳозир дарс дода истодагим не, ман ҳозир китоб нависта истодагим не, ман хонаи донишкушода истодагим не. ман меҳнат карданам ки миллат созам, ман меҳнат кардам ки ватан созам. омада қабати ман ба истода, қабати президента мо ба истода, қабати роҳбаромо ба истода, биед ҳамамо меҳнат кунему, ҳамин хел кунем ки баъд аз 20 сол ватани мо яке аз давлатҳои пешқадам шуда баравад. ақаллан халқа мо ҳамин фикри мардикорӣ аз сараш нест кунад. фикри худаша тавоно кардан, фикри худаша мутахассис кардан, фикри ватани мо беҳтар карда накунад. фаҳмидед? ман ина аз сидқи дил гуфта истодам ба шумо, чунки ин фикре аст ки ҳама мо ба зарур аст, ҳама мо фоидаш мерасад. шумо худатон дар мусофире рафта бошед, мумкин ки ҳозир мошини ҷип гирифта гаштед, шумо мумкин ки пул доред онҷо ба яке ватан надоред. шумо мумкин ки дар мусофире ҳастед, мумкин ки шумо магазин доред, мумкин ки шумо намедонам, мумкин ки ҳаме медонед хеш табортона бурдан наметавонед. худатон, фарзандтотон қати рафтед, бале, не ки дилатон кашоли ватан аст. худатон нағз медонедам ман дар мусофире 25 сол гаштагӣ, ман нағз мефаҳмам дар бораи чӣ гуфта истодиам. ватан халта нест ки кифт ба гирифта гардӣ.
برام آماده‌این آباد میکنیم. خب تا بازدید در خدمت شما، خدمتگار شما، خدمتگار ملت، خدمتگار خداوند، من سید مراد دولتов در دعای شما هستم. تا بازدید. برنامه چشمه امید با سید مراد دولتов هر روز شنبه در شبکه‌های دی فیلم.